ассалому алайкум дӯстон, шаб бахайр. Ин навор хеле муҳим аст, ба диққат гӯш кунед илтимос. Ман номам Бобоҷон Сафаров, ёки ба лақаби Бобоҷон ашудааш мешиносӣ. Ҳамчун блогере ки миннат накунам тӯли чанд солҳо ба қадри имкон дар бари мардуми муҳоҷир дар ғарбӣ, хусусан дар Россия ҳастем. Агар дар сол хеле дар моҳ бигем 50 кас ба ягон кӯмаке муроҷиат кунад, аввал аз худо, баъд аз мо сабаб шим кӯмак кунем. Аз 50 кас як нафаршам агар 10 рубли ирасӣ ёки як раҳнамоӣ, алҳамдулилла мегӯем. Хуб, чӣ гуфтанем? Масъала ҳамин мардуме ки гумшидагиянд, кадме дар Тоҷикистон гум мешава марду бародаро, мусафидагон хоҳаро, ё дар Россия боша масъалаи занҳо бисёр дараш гум мешаванд, ё ягон ҷо мераванд, муроҷиат кунем, ба қадри имкон кӯмак мекунем. ин мошенникар, ин дӯздикар, ин ҳаромикар ҳамин масъалаҳоро ба мо муроҷиат накунед, барои ки ҳозир военни положение аст дар Россия. мана дуруст бифаҳмед, дуруст гӯш кунед. Военни положение ҳаст, военни вақти ҷанг аст. баъзе бародарое ки мо дар экран мемонем гумшидагӣ ҳастанд, ана и да иҷа ҳаст. Медонам ки баъзе бисёр бачаҳо пашти аз авлоди ҳар як нафар ҷанги Россия ва Украина рафтааст, ҷанг рафтагӣ ҳастанд. ман коршо надорам. мо ҳамёро дига лично ман дар худам ҷавоб гум экран бароварда наметавонем бародар и гумшидаи бародаро биёӣ, барои ки вазъият нохуб аст. паgar рӯз аз мо пурспорт карда мешава, чун чӣ ба бароварде шояд, яъне баъзе чизое ки дар экран гуфта наметавонем, яъне ки шахсое ки аллоҳ аҳли байтон, каси бародаро акаҳотон гумшидагӣ ҳастанд, худованд ёфт шаванд, бароварда наметавонем, чӣ ба форма, чӣ беформа. паgar рӯз ҷавобгарӣ дорад дӯстон. мана дуруст бифаҳмед, ман монда наметавонам. хай дар ягон стройка кор мекард 5-6 рӯз гум шуда иёш маълиш. аммо кадме ки шумо дидаву дуниста медонистед ки дар тирма ҳаст, яъне ки тирма шидагӣ ба гуноҳҳои гуногун, наркотике, одамкишӣ ё дуздия, хай ко инсон бехато намешавад. аз ӯ ҷанг рафтааст ё ки аз ҳамиҷа контракт баста рафта бедарак аст. ин чизҳоро мо бароварда дига лично ман наметавонам. Ман дар худам ҷавоб мегӯям, илтимос дар ҳамин масъала муроҷиат накунед. баъд ин масъалаи ин мошенник аст, ин ҳаромхӯр аст, ин барореш, ҳамина мара муроҷиат накунед, чун мо бояд миллатмона фақат хубиёшона нишон диҳем. моро тамоми миллат ҳозир гӯш мекунад, аз ҳиндуш тамошокарагӣ то дигараш забони форсӣ, забони моро мефаҳманд. ман намехоҳам, ман ба қадри имкон ҳаракат мекунам, ну баъзе одам боша ну накунед. ман ба блогеро кор надорам, тавсия манам ки набарорӣ, чун ин последствия хуб надорад. ман аз номи худам гап задам, барои худам гап задам. мана дуруст бифаҳмед, видеоам деҳқониям, хизмат мекунем, минат нашава. худованд маргу мурда ҳеҷ каса набинем, дар хизмат ҳастем, чи дар СВО мегзаранд, чи дар иҷа мегзаранд. мақсад просто бародаро ҳамин масъаларо нагӣ, мошенник пашенник, худо ҳидоят мекунад. барои чӣ гуфта истодам? мақомотҳои дахлдор ҳастанд. ман дина сторис карда будам, имрӯзам мегӯм, дар Тоҷикистон боша, мақсад чӣ қадар алҳамдулилло кумитаҳои амният бисёранд, номошон гуногун. ва дар Россия боша, посолство ва консули Тоҷикистон аст, муроҷиат кунед. хуб, баъдан масъалаи чӣ гуфтаниям, агар ки кадме шаҳрванд бахусое ки авлодотон дар ҷанг бошанд, ба 117 занг мезани, 112 Россия ки бошед, 117 занг мезани, ҳамуҷа мақсад мекард як гапҷош меги авлодта мегӯй, аҷдодта мегӯй, ному фамилията, хеле одам дар ҷанг аст ё ки рафтагӣ аст, маълумоти пурра метиҳанд. ба ҳамин хотир мана дуруст бифаҳмед, навор деҳқонӣ буд. ҳамин масъала дига мана наги бародаро ки яъне ки гап мешунавем, чун ҳамин худаш ҷанг бисёр нозукиё дорад, баъзе ҳолатҳое дорад ки моро фаҳмонданд ки ҳамин ҳолатҳош хатарноканд, ҳамин ҳолатҳош гуфтан шарт нест. мефаҳмам. иншаллоҳ бо ҷанг тамом шавад ба соқи саломат, иншаллоҳ бо дар хизматем. мана дуруст бояд бифаҳмед. аллоҳ ҳамин барост ҳидоят кунад. ҳар киҷо бошед эҳтиёт бошед. муҳоҷират ҳамин аст, эҳтиёт бошед. ба ҳар кор блогеро лезид накунед. мана дуруст бифаҳмед. наги валлоҳ мана ягон кас угражат накардааст, ягон кас натарсондааст, аммо қонунҳоро шишта фаҳмонданд ки ин моментош хатар ба семияхта, ба зиндагита, ба аҳли байта мебиёяд. ба он хотир мана дуруст бифаҳмед ки баъзе чизое ҳастанд ки
ҳар як касе ки як кор мекуна бояд 4 та шоҳид дошта бошем. мо на шоҳид дорем, на гап хабар. Ана ин ҳаромхӯр, ана ин дӯст чӣ қадар гап хабар мекунем дар сари баъзе бародарои тоҷикмо. Яъне ки ӯ одами мо рӯи экранаш бировардем, вай чӣ кор мекуна? Вай метуна пагарус дар зиндагиш ҳамин видеоҳо суратҳо халал бирасонанд. Ба баъзе падаро модарои фарзанду дугу мешавад. Даравда блогеро набро. Ай дасти блогер ягон кор намеёвад ба ғайри ин бировардан шарманда кардан. Пагарус ту фарзанда зан метӣ, фарзанда мақсад оиладор мекунӣ, вай хиср хуштумал меёвад зиндагӣ ай ҷурару рафиқ ҳеч кас га бовараш намекунад. Як доғе дар ин зиндагиш мемонад. Ҳаракат кинем, мақомотҳо милисоҳо ҳастан бирорешу. Ман ҳаракат мекунам, ҳаракат мекунам, оҳиста-оҳиста наворои кардагим удаличон кунам. Худованд ҳамеомонро ҳидоят кунад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Ман дар худам ҷавоб гуфтам, барои худам ҷавоб гуфтам ва ба ҳеҷ кас коре надорам. Ман адрес бояд бифаҳмед. Ассалому алайкум.